бародаро, пеш аз тамошои видео хоҳиш дорам ба канали ин факт баҳри маълумот дуромада обуна шавен. дар ин канал шумо метавонед беҳтарин видеороликҳоро тамошо кунед. ман ссилкаи ҳамин канала дар таги видео ва дар комментария мемонам. дуромада обуна шавен. ҳамин бародари тоҷика як дастгирӣ кунен, хеле хурсанд мешудем. пешакӣ раҳмати калон. салом алейкум бародарои азиз, хушомадем ба канали Чигап ва бо шумо ҳастам ман Ҷорабек. дар имрӯза видео ман барои шумо як вируса нишон медиҳам ки бовар кунед дар ҷони ҳама задагай. дар Инстаграм имо мара бисёр пурсиданд ки чӣ хел ай ҳамин халос шавем. ҳозир ман барои шумо ҳамаи ҳамира нишон медиҳам. барои ҳамин то охири видео тамошо кунед. дар видео ҳатман лайк монед то ҳама бинад ҳамин видеоро. дар телефони ҳамаи шумо программаи Google Chrome ҳастай ва дар ин программа агар шумо настройки накарда бошен, як минут пас рекламаҳои нодаркорӣ мебияд. ҳозир ман барои шумо нишон медиҳам. мисол як соат пеш ман интернета вақти даргирондум, ин ҳамин рекламаҳо ма давомад мисол мегирем рекламаҳои нодаркорӣ. лично мада вообще даркор нестай ин хел рекламаҳо. например минус 20 килограмм дар 4 ҳафта харобшавӣ барои танбалҳо. бо иҷа як чанд намуди дига рекламаҳо омадагӣ. як пиёла дар як шаб кофист. инам барои харобшавӣ ба фикрам. маводи маҳрамона барои мардҳо, инам нодаркорияй. шиками овезон баъди як ҳафта нест мешавад. узви ҷинсӣ плюс 5 сантиметр дар як моҳ, инам нодаркорияй. мақсад инами хел рекламаҳое ки дар шумо вабше даркор нестай. умуман ҳамин халқи тоҷик аи чизо ба фикри ман вабше истифода намебарад. не ки через ҳамин программа дар шумо реклама кардан мегиранд. бо иҷа бинен казино дарид 1000 рублей. ҳозир амҷа медроӣ вабше дига чи ай. не ки дар реклама дига чира нишон метиҳанд. ай ҳамин чиз чӣ хел халос шавем. штоб дига дар мо реклама набия, ҳамин хел рекламаҳои нодаркорӣ. ва барои аи чиз халос шудан медроем ба настройки ва дар инҷа бошад приложение и уведомление интихоб мекунем ва айҷа приложение Google Chrome мо ёфта мегирем. хоб баъде ки программа ёфтем медароем ва дар инҷа уведомление приложение интихоб мекунем. чӣ хеле ки мебинед показывает значок уведомление гирён мондагай. инами чиза мекушем ва айҷа мебуроем. ва баъде ки ин кора кардем дар шумо дига вабше ягон хел реклама намебияд. метавонед шумо бемалол интернет истифода баред. дигар шуморо ғам наметиҳад хел рекламаҳои нодаркорӣ. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. агар видео маъқул шуда бошад ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавен то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. хайр, то боздид. Yeah.